Амада, привет дигариш подписчику. Тамошобинон и сабтаки майдак пасвишад мешад ҳамон одаме ки мақсад ки ақл дора, инсоф дора, виҷдон дора, мефаҳма мақсад. Сеюм бора мера записки ҳастам. Умедворам ки дафъа тонум. Ана мақсад ки шумо ҳаматонда як савол не, саволи психологӣ. Просто худтон фикр кунед, барои худтон хулоса кунед. Мада ҷавобаш муҳим нест. Ҳар кас ба худша бифаҳма. Ина мисол, ту дар болои як баландашёнаи, дар болои бом қатъид як нафаре ҳасте ки ай ҳама зиёд дӯсташ медорӣ. Барот ҳама чизай, ҳастиитай, ҳаётай, вуҷудай фарқ надорад. Мақсад ки тамом ҳавай сухтор рафтестай. Мақсад ки ози бом меғалта. Вуҷуд аълоу баланде ку мақсад. Як раҳи халосӣ ҳаст. Як дона парашют ҳастай. Як дона ҳай. Да кӣ метиявая? Худат да худат мегирӣ ё ки ҳама одаме ки ҳама ҷо дӯсташ медорӣ. Агар ки худат бигирӣ, одаме ҳама дӯст медоштагит мебараву, дунё барот торик мешава. Не ки агар ки да ҳама одам бути худат мемириву, дигар мақсад ки ҳама одама бе ҳамашон надорӣ. Мемирӣ мақсад. Хулоса кунед. Ба навбат касе да маъқул шуд лайк мона. Мақсад агар ки хоҳем чтобы ҳамин хеле чизу зиёдтар шава, марҳамат поддержка кунед, дастгирӣ кунед, мешава зиёдтар ба